Дар ин моҳ шабе аст, ки Худованд онро шаби қадр хонда ва дар бораи он мегӯяд: ليلة القدر خير من ألف شهر. Чаро ин шабро шаби қадр номиданд? Чӣ фазилат дорад? Аломатҳои ин шаб чист? Ва кадом амалҳоро банда бояд дар ин шаб анҷом диҳад? Дар ин барнома иншааллоҳ атрофи ин мавзӯъҳо сухан мегӯем. Аҳли илм дар тафсири номгузории ин шаб ба шаби қадр ихтилоф доранд ва бисёриҳо мегӯянд, ки ин аз сабаби бузургиаш чунин номгузорӣ шуда, зеро дар ин шаб Қуръон нозил шуда ва малоик бо сардории Ҷабраил алайҳиссалом дар ин шаб фуруд меоянд ва дар ин шаб баракату мағфират ва раҳмати илоҳӣ нозил мешавад. Шаби қадр шаби бузурге аст, ки ҳар ки онро дарёфт, мартабаи бузургеро ноил мегардад. Шаби қадр шабе аст, ки дар он издиҳоми малоик аст. Шаби қадр шабе аст, ки дар он шаб тақдирҳои яксолаи мо аз осмон ба замин фуруд меояд. Ин шаб чӣ фазилат дорад? Аввал ин ки ин шаб шаби мубораке аст, зеро дар ин шаб Қуръон нозил шудааст. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. Дуввум, ҳар ки ин шабро бо ибодат ва аз рӯи имону ихлос бигузаронад, гуноҳҳои гузаштааш бахшида мешавад. Шабзиндадорӣ дар ин шаб сабаби мағфирати тамоми гуноҳон аст. Ибодат дар ин шаб беҳтар аз ибодати 83 солу 4 моҳ аст, яъне ҳар соати он аз 8 сол беҳтар аст ва як дақиқаи он беҳтар аз 8 моҳ аст. Инҷо сухан сари тиҷорате, ки фоидаи 100% дорад, нест, балки фоидаи он 3 миллион барсад аст. ليلة القدر خير من ألف شهر. Дар ин шаб малоик бо раҳмату баракату некӣ ва мағфират ба замин фуруд меоянд. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Ва он шабе аст, ки бадие дар он нест. Дар Қуръон омада: سلام هي حتى مطلع الفجر. Маънои саломро ду тафсир кардаанд: яке амон аз тамоми бадиҳо ва дигар ин ки ин шаб амон аз шайтон аст. Ва инчунин паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳар касеро, ки ин шабро аз даст медиҳад, маҳрум номидааст, чуноне ки мефармояд: бешак ин моҳ ба шумо омад, дар он шабе аст, ки беҳтар аз 1000 моҳ аст. Ҳар ки аз он маҳрум шуд, аз тамоми некиҳо маҳрум шудааст ва аз некиҳои он шаб ҷуз маҳрумон касе маҳрум намешавад. Шаби қадр кадом шаб аст? Мувофиқи ҳадиси паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам онро дар даҳаи охири моҳи Рамазон бояд ҷуст. Инчунин дар ҳадисҳои дигаре омада, ки онро дар рӯзҳои тоқи даҳаи ахир бояд ҷуст. Инчунин ривояте аст, ки он шаб интиқол меёбад аз шаби 21 ба 23 ва 25 ва ба иттифоқи ҷумҳури уламо ин шаб шаби 27 Рамазон аст, чӣ гунае ки дар ҳадиси Убай ибни Каъб ва ибни Умар ва инчунин дар ҳадисе, ки ба қавли муҳаққиқон назди Бухорӣ саҳеҳ аст, аз ибни Аббос ривоят аст, ки марде назди паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам омада гуфт: эй паёмбари Худо, ман марди пиронсоле ҳастам ва шабзиндадорӣ барои ман машаққат меорад. Маро ба шабе амр кун, то шояд Худованд он шабро ба шаби қадр рост кунонад. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд: рӯзи ҳафтумро шабзиндадорӣ кун, яъне рӯзи ҳафтуми даҳаи ахир, ки он шаби 27 аст. Аломатҳои ин шаб кадом аст? Инҷо аломатҳои пеш аз он шаб аст ва аломатҳое, ки баъди он шаб мебарояд. Аммо аломатҳои пеш аз ин шаб ин аст, ки он шаб на гарм асту на хунук, чӣ гунае ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳадисе фармудаанд: шабе ки шумо рӯбарӯ мешавед, на гарм асту на хунук. Инчунин дар ҳадиси дигаре омада, ки он шабе аст, ки нуронию равшан, на гарм асту на хунук ва дар он шаб ситорагон партоб намешаванд. Аммо аломатҳое, ки баъди ин шаб мебароянд, чӣ гунае ки дар ҳадисҳои саҳеҳ омада, ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: субҳи шаби қадр офтоб дар ҳоле мебарояд, ки шуоъ надорад ва мисли карсоне аст ва баромаданаш низ заифу суст аст. Аҳли илм мегӯянд, ин аз сабаби бисёрии фариштагон аст, ки бо болҳо ва ҷисмҳои нозукашон онро пӯшонидаанд. Ва аммо аломатҳои беҳтарини ин шаб, ки сабаби наздикии банда бо Худованд мешаванд, инҳоянд: шабзиндадорӣ. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мефармояд: ман қома лайлата алқадри иманан ва иҳтисабан ғуфира лаҳу ма тақаддама мин занбиҳи. Ҳар ки шаби қадрро бо имон ва ихлос шабзиндадорӣ мекунад, гуноҳҳои гузаштааш бахшида мешавад. Дуо кардан. Дар саҳеҳи Тирмизӣ аз Оиша разияллоҳу анҳу ривоят аст, ки гуфт: эй расули Худо, агар шаби қадрро дарёбам, дар он шаб чӣ бигӯям? Гуфт: бигӯ: аллоҳумма иннака афуввун каримун туҳиббул афва фаъфу анни. Худовандо, ту авфкунандаи сахӣ ҳастӣ ва авфро дӯст медорӣ, пас маро авф кун. Наздик шудан ба Худованд бо бахшиданат касеро, ки ба ту зулм ё бадие расонидааст, зеро ту аз Худованд мехоҳӣ, то туро бибахшад. Ту низ аз хатои дигарон бигузар, то Худованд аз хатои ту бигузарад. Аз бадбинӣ ва ҷанҷол дар ин шабҳо дур бош, зеро сабаби муайян нашудани шаби қадр дар шаби хос ин аз сабаби ҷанҷоли ду мардӣ буд. Дар саҳеҳи Бухорӣ аз Убода ибни Сомит омада ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: ман баромадам то шуморо аз шаби қадр огоҳ кунонам ва инҷо фалонӣ бо фалонӣ муноқиша доштанд ва он аз ёди ман бардошта шуд. Шояд ин хайре барои шумо бошад ва онро дар ҳафтум, нуҳум ва панҷуми он ҷӯё шавед, яъне дар даҳаи ахир, шабҳои 27, 25 ва 29 он. Дар зикру тиловати Қуръон ва додани садақа ва дар анҷоми суннатҳо ва фаризаҳо ҳарис бош. Дар саҳеҳи Бухорӣ ва Муслим аз Оиша разияллоҳу анҳо ривоят аст ки фармуд: кана набию саллаллоҳу алайҳи васаллам иза дахала алъашру шадда миъзараҳ, яъне ҳаргоҳ даҳаи ахир медаромад, паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам миёнашро муҳкам мебаст. Зери қавли миёнашро муҳкам мебаст ду тафсире омада. Яке ин ки ин киноя аз дур шудани паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аз ҳамхобагӣ бо занонаш буд ва қавли дигар ин ки киноя аз кӯшиш кардани паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар тоату ибодат буд. Ва дар баъзе ривоятҳо омада ки аҳя лейла, яъне тамоми шабро бо ибодат мегузарониданд ва айқаза аҳла, ва хонаводаашро барои ибодат бедор мекарданд. Аз Худованд мехоҳам то барои ҳар яке мо ин шаби бузургро насиб гардонад ва моро аз аҷру подоши фаровонаш бенасиб нагардонад. Дар ин шабҳои бузургу иҷобати дуо дар ҳаққи мо дуоятонро дариғ надоред. Ва саллаллоҳу таала ала хайри халқиҳи Муҳаммадин ва ала олиҳи ва саҳбиҳи аҷмаин.